салом алейкум бародарони азиз, ба ҳамаи шумо расонданем ки ҳозир ман дар корбори бизнеси саудода ҳастам. Авиакасса ҳозирашта кор накиса ҳисоби карантин границаҳо ҳуйшидиан нашидиан авиакасса мо кор накардеса. Дар бораи билетам ягон маълумоте надорем, барои ки мо аз саату бигара дар ҳамин ҷа кор даем, мақсад надорем ҳозир. Иншоалло насиб агар ягон хабар мо да бирасонам, мақсад кассаи мо ҳуйша, мо боз ҳам хел навор мекунем ва мепартоем ба шумо мерасонем ки бародаро авиакассаи мо кор дад ромад. ҳозирашта тамоман кор накардаиста. Бисёритон занг мезанем, мақсад аз ҳисоби наворҳои пештара гап мезанем ки бародар чӣ ба номротон мондагия, мақсад ҷавоб наметонем ки номротон расонагия билет намефурӯшем. Вақте ки наворҳоро тамошо мекунем, ҳамун таърихи рӯзаш дар поёнаш нависондагия, ҳамун стрелка поёна бижохем, дар описания таърихи рӯзаш ҳаста. Агар шаба мо хабартон мекунем аз ҳисоби мисол мо банд бидан саудода, бисёритона наметонем ҷавоб битем, баъд бисёрит хафа мешавем ки акам номротам монда ҷавоб наметонем. Авиакасса мо кор накиса, бародаро бо ба шумо мегӯям. Ягон хабар маълумотам надорем. Дар бораи авиакасса метавонем тамоман занг назанем. Кадоме ягон маълумоти дигар дошта бошем, кадом ягон паспорт имкон шуд, ягон вазъияти дигар дошта бошем, марҳамат метавонем дар WhatsApp нависем. Номерои мо ҳаст дар описанияи ҳамин видео, ҳамин канал. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, аз ҳамаи шумо узр мехоҳем. Иншоалло насиб ҳамин кушода шавад. Ягон самолёт парид рафт, ягон самолёт омад, бе чартерни рейс, иншоалло хабартон мекунем. Ҳаматон медонем ки бетоқат шудагӣ не ки саросима нашем. Билетҳоро харида метавонем. Билетҳо ҳаст, не ки номаълумае ки мақсад граница Тоҷикистон кушода мешавад ё ки кушода шидааст нашидааст. Ин маълум нест. Вақте ки то мондаме ки як бор самолёт напара нарава наёяд. Вақте ки омадан рафтам уже шумо хабардор мешавед. Як хеш табори як кас мақсад мебирояд мега ки мо ина омадем, просто бе чартерни рейс свободни омадем. Ба ҳамин хотир бародаро камта сабр кунед, иншоалло ягон самолёт парвоз шавад, шумо бохабар мешавед, мо ҳам бохабар мешавем ва шумо да мерасонем. Худованд ҳаматона нигаҳбон боша. Ана барои шумо занг задан ё омада занг задан ё ма мисол барои шумо гуфтан ягон фоидае надорад. Вақте ки мо маълумоти дуруст аниқ надорем, мақсад наметонем ба шумо бигем ки якум давои мешавад ё ки 15 давои мешавад ё 14 да рейс гуфтагиам. Бародаро 5-6 билет фурӯхтам. 5-6 билет фурӯхтан рӯзи шашум. Аз шашум гирифтам 15 да мондагиам.